дуруд бинандаҳои азиз, санъати филмофарӣ санъати ниҳоят мураккаб аст. гоҳо мешавад ки сабти филмҳо моҳҳо ва ҳатто солҳо идома меёбад. аз ин рӯ дар раванди наворбардорӣ иштибоҳи зиёде рух доданаш мумкин аст ки аксари онҳоро худи тайяггарон баъд аз баромади филмҳояшон дарк мекунанд. имрӯз мо дар ин нашри барнома аз иштибоҳи маъруфтарин филмҳое хоҳем гуфт ки аз ҷониби бинандаҳо ошкор шуданд. яъне дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи барномаи мо аст иштибоҳ дар филмҳо. умедворем ки мавзӯъ шавқовар аст ва моро чун ҳар вақт аз аввал то охир ҳамроҳӣ хоҳед кард. тамошои хуб. новобаста ба он ки киноиндустрия имрӯз хеле муваффақ аст ва филмҳо бо маблағҳои ҳангуфте таҳия мешаванд, аммо дар ҳар сурат ин ҳама маҳсули дасти одамист ва инсон ҳеҷ гоҳ бе камбудӣ набудааст. аз ин рӯ барои иштибоҳ ҳамеша дар филм ҷой ҳаст. онҳо метавонанд техникӣ, мантиқӣ, матнӣ ва сюжетӣ бошанд. дурӯғ намешавад агар бигӯем ки на ҳама қобилияти дарки иштибоҳро доранд. аз ин рӯ онҳоро танҳо бинандаҳои мушоҳидакор ва закӣ метавонанд пай баранд. аммо ҷобаҷо кардан ва нишон додани иштибоҳ дар экран ҳамеша барои бинанда ҷолиб буду ҳаст ва фикр мекунем ки шумо низ тарафдори ин андеша ҳастед. аз ин рӯ бинандаҳои гиромӣ, вақтро зиёд талаф надода ба муҳтавои барномаи имрӯза таваҷҷӯҳ кунед. имрӯз дар барнома ифшои иштибоҳи филмҳои асираи қавқоз, Титаник, сангпӯшҳои ниқобпӯш, Мимино ва аз чанд иштибоҳи дағал дар дигар филмҳо низ хоҳем гуфт. ман ба ту ёрӣ медиҳам. леонид гайдайро шоҳи жанри киномасҳака ном мебаранду бар он назаранд ки ӯ дар филмҳояш ба иштибоҳи ҷузъӣ роҳ намедиҳад, яъне коргардони хеле мушоҳидакор асту пухта. мо ба ин қоилем, аммо филмофарӣ кори як нафар нест ку ё ба ибораи дигар қасоб ки бисьёр шуд гов ҳаром мемирад. биёед мебинем ки чиро таҳиягарон нодида гирифтанду бинандаҳо ҷабида. Помнишь, что натворил айсберг? Да, он убил Ди Каприо. Он всех убил. Не, старушенция выжила, и брюлик в океане утопила. брок ва дастаи ӯ аз қаъри баҳр сейфе ки ҷавоҳирот даруни он нигоҳ дошта мешуд берун меоранд. дар ҳамин ҳангом нишон медиҳанд ки касе онро буридан мехоҳад. аммо тахмин як сония пас вақте навор дигар мешавад, мебинем ки кормандон нав ба кушодани сейф омодагӣ мебинанд. ҳангоми аз майдони чархбол ба ҳуҷра бурдани пиразан ӯ тавонист дар ин фосилаи кӯтоҳ гӯшворакҳояшро иваз намояд. вақте ки брок барои вохӯрӣ назди роуз меояд, ба хобӣ дидан мумкин аст ки гӯшворакҳо дигаранд. Это было зловещее, тяжелое украшение. Я надела его лишь однажды. мувофиқи сину сол роуз бояд чандин маротиба ба гардан андохтани ин гарданбандро фаромӯш мекард, аммо воқеан ҳам ӯ дуруст мегӯяд. бори аввал вақте ки кел онро ба ӯ тӯҳфа намуд ва бори дуввум ҳангоми кашидани расм. ҳангоми аз мошин фаромадани роуз мебинем ки холи болои лаби ӯ аз тарафи чап аст, аммо дар рафти филм хол мавқеашро иваз намуда ба тарафи рост мегузарад. нуги Титаник дар рафти филм ду маротиба ҷои худро иваз менамояд. вақте ки Ди Каприо ва Фабрицо барои дидани дилфинҳо ва дар идома Ҷек ва Роз барои мулоқот ба нуки киштӣ меоянд, мебинем ки нукҳо аз якдигар фарқ мекунанд. дар ин қисмати филм Роуз худро аз киштӣ партофтанӣ мешавад, аммо ҷавони ношиносе ӯро аз ин амал боз медорад ва риштаи аҳду муҳаббат мепайванданд. бо вуҷуди пухтани гапу кор, Роуз ҳамоно дар хатар аст. сонияи нагузашта ӯ як қисмати пироҳанашро дар дасташ нигоҳ медорад, аммо вақте навор дигар мешавад, мебинем ки дар дасташ чизе нест.
вақте Роуз ба расми кашидаи Ҷек назора мекунад, аз наздашон марде бо болопӯши сиёҳ мегузарад. дар тасвири андозааш калонтар мусофири мӯъҷизакор болопӯшашро як тараф карда бо шиму костюми хокистарӣ дар экран пайдо мешавад. стюарт пас аз даст кашиданаш барои кӯмак ба Роуз зарбаи обдоре ба бинӣ мехӯрад, аммо дақиқ назар кунем мебинем ки ангуштони Стюарт пеш аз ба бинӣ бурданаш дар хун тар карда шудаанд. Роуз шишаи ҷавони сӯхторнишониро шикаста табаро аз даруни он гирифтанӣ мешавад. дар ин ҳангом тамоми шишапораҳои ҷавон ба замин мерезанд. дар навори дигар вақте ки Роуз табаро ба даст мегирад мебинем ки шишапораҳо дар ҷояшон ҳастанд. вақти баланд бардоштани табар мебинем ки Ҷек шалварбанди китфӣ дорад, аммо дар навори дигар шалварбанд аз китфонаш ғайб мезанад. вақте Ҷек ва Роуз аз келдон гурехтанӣ мешаванд, онҳо аз як толори обзеркарда мегузаранд ки аз тирезаҳояш равшанӣ ба дарун ворид мешавад. ин чӣ равшанӣ аст вақте ҳодиса дар дили шаб рӯй медиҳад? пайдо кардани иштибоҳ дар филм барои аксар коргардонҳо тавре ки болотар гуфтем тӯҳфаи ногаҳонӣ аст. аксари дигар тасаввур ҳам карда наметавонанд ки нахуд дар рафти наворбардорӣ ба чунин хатоиҳои ҷузъӣ роҳ доданаш мумкин аст. аммо қисми дигарашон дидаву дониста ба иштибоҳ роҳ медиҳанд ва фикр мекунанд ки бинандаҳо онҳоро пайдо карда наметавонанд ва ин хунукназарияшон аз ҷониби онҳо нодида гирифта мешавад. аммо чунин набуду несту намешавад. дӯстони азиз, дар идомаи барнома пешниҳоди шумо наздики 10 иштибоҳи дағали коргардонҳо. тамошо кунед. шурӯъ мекунем аз филми овозадори Гладиатор. ҳангоми муҳорибаи Максимус дар майдон дидан мумкин ки миёни бинандаҳо рӯзноманигоре ҳам бо наворбардораш қарор дорад. шояд ӯ ин размро ба таври мустақим 2000 сол пеш дар юнони қадим пешниҳоди бинандаҳо намуда истодааст. ҳамчунин маълум шуд ки дар офтоби тафсон баъзе бинандаҳо дар зарфҳои пластикӣ бо худ об оварданд. инчунин дар ин навор мо шоҳиди тарҳи пойафзоли имрӯза дар юнони қадим мегардем. имрӯз бисёриҳо бар он назаранд ки муҳорибаи гладиаторҳо танҳо як шоу буд ва агар чунин наворҳоро зиёд нишон медоданд, шояд мо ҳам ба ин андеша бовар мекардем. дар охири филм вақте Максимус захмӣ шуда ба замин меафтад, ба хубӣ дидан мумкин аст ки сари ӯ болои болиши регӣ роҳат гузошта шудааст, яъне роҳат ва ором мурдан. аммо агар мантиқа назар кунем, Максимус бояд кайҳо мемурд. дар аввали филм нишон медиҳанд ки сарбозе дар Англия ӯро сахт маҷрӯҳ мекунад. ӯ аллакай дар Испания аст ва ҳоло ҳам аз ҷароҳаташ хун мешорад. дар чунин ҳолат зинда мондани ӯ танҳо мӯъҷиза аст, зеро аз Англия то Испания бо аспб роҳ паймудан на кам аз 20 рӯз вақтро дар бар мегирад. филми дили нотарси Мел Гибсон ки талоши шотландиҳоро барои озод шудан аз асорати инглисҳо матраҳ мекунад, на танҳо бо далелҳои таърихӣ аз ҷониби мунаққидон мавриди мазаммат қарор гирифт, балки бо хатоиҳои аҳмақонааш ҳам дар мисоли силоҳу аслиҳаҳои резинӣ маълумат шудааст. аммо аз ҳама иштибоҳи бузург ва гуфтан мумкин ки нобахшиданӣ нишон додани мошини сабукрав дар пасманзар мебошад. чӣ тавр ба ин иштибоҳ метавон роҳ дод вақте ҳодисаҳои филм дар асрҳои миёна ҷараён мегиранд? шумо бинандаҳои азиз медонистед ки дар он замонҳо бо кӯлоҳ гаштан мӯд будааст. тавре мебинем 1000 сол пеш мардум аз ихтирои чунин сарпаноҳ ҳеҷ ҳайрон нестанд. дар филми замони юрск вақте ки динозавр ба ошхона барои пайдо кардани кӯдакон медарояд, як ҳолати бисёр аҷиб аст ва бо боварӣ мегӯем ки ҳангоми тамошо на ҳама онро пай бурданд. ҳангоми пеш овардани саҳна мебинем ки ким кадом одами нотарс аз пушт ба динозавр даст мерасонад. аблаҳӣ асту ким чӣ хел беақлӣ, чаро чунин таваккал охир дастро газиданаш мумкин? агар ба афтидани корманди боғ аз болои контейнер бо диққат назар кунем, чизи аҷиберо пай мебарем. вақти афтидани корманд, наворбардор барои эҳтиёт кардани камера дасташро боло мебардорад. дар филми абармарди сиёҳпӯш барои мо бори аввал нишон доданд ки Бэтмен аз усули муҳорибаи бидуни расиш кор мегирад. агар чунин набошад, пас саҳнаи муҳорибаеро ки яке аз размгарон бе ягон расиш худро мепартояд, чӣ гуна шарҳ додан мумкин? ана боз як иштибоҳи дағали дигар дар филми Нишона.
боварӣ дорем ки онро бисёриҳо пай бурданд. вақте Николас Кейҷ назди полисҳо меравад, яке аз онҳо ба пушти ӯ нигоҳ карда авзояш беҷо мешавад. Николас ҳам тоб хӯрда ба таҳлука меафтад, аммо тайёра аз дигар ҷониб пайдо шуда ба замин меафтад. як бори дигар ба ин иштибоҳ таваҷҷӯҳ кунед. Тайёра не аз он ҷое пайдо мешавад ки ҳама гӯё афтидани онро диданд. чӣ гуна метавон чунин як иштибоҳи бузургро дар ин саҳнаи серхароҷот раво дид? ин бошад яке аз саҳнаҳои филми Индиана Джонс дар ҷустуҷӯи киштии гумшудааст. ҳодисаҳои филм дар солҳои 30-уми асри гузашта ҷараён мегиранд. ана Индиана дар яке аз ошхонаҳои шаҳри Қоҳира нишаста бо ҳамдунааш машғул аст, аммо дар пасманзар ҷавони бо сару либоси ҳозиразамон нишон дода мешавад. дар филми Одами оҳанин саҳнаест бо қаҳваи сӯзон. диққат намоед. Пеппер ба назди Тони бастаеро меорад ки болои он финҷони қаҳваи гарм ҷойгир аст. ин ҳолатро хуб дар ёд гиред. баъд аз ин саҳна Тони ба боло баромада питса хӯрда бо рафиқаш суҳбат мекунад. баъдан парвоз карданро дар таххона тамрин мекунад. пас он ба ҷамъугирди костюмаш машғул мешавад. баъдан ба парвози санҷишӣ машғул шуда аз қабатҳои шифти хонаи худ ба болои мошин меафтад. баъд аз иҷрои ин ҳама ба назди финҷони қаҳваи овардаи Пеппер меояд ва онро гирифта менӯшад. новобаста ба он ки аз байн чандин соат гузашт ё ки як шабона рӯзи парӣ гашт, аммо қаҳва ҳанӯз ҳам гарм асту ҳавл мебарорад. дар қисми дуюми филми мазкур вақте Наташа рақибашро бо ин усул ба замин мехобонад, мо мебинем ки ӯ ҳангоми иҷрои ин амал ба нафари тамоман дигар табдил ёфтааст. фикр мекунем ки дӯстони азиз, миёни шумо мухлисони филми ҳунарии сангпуштони ниқобпӯш хеле зиёданд. аз ин рӯ мо дар идомаи барнома тасмим гирифтем ки чанд иштибоҳи ин филми маъруфро бароятон пешниҳод кунем. биёед якум аз апрел шурӯъ мекунем. дар тамрин ранги футболкаи ӯ бунафш аст, аммо вақте назди студияи сайёр меояд, он хокистарӣ мешавад. ҳеҷ имкон надорад ки апрел дар чунин масофаи хурд роҳравон тағйири либос карда бошад. Невероятно. ин иштибоҳ бошад хеле шавқовар аст. дар ин навор ранги мӯи апрел аз пушт зард менамояд, аммо дар навори дигар вақте онро аз пеш нишон медиҳанд, ранги мӯй сиёҳ аст. чӣ тайягарон ҳамин қадар беаҳамият дублёрҳоро истифода намуданд? Хватит с меня! апрел дар ин навор телефонро ба таври горизонталӣ медорад, аммо вақте аксро ба Эрик нишон медиҳад, он вертикалӣ аст. ин ҳанӯз анҷом нест, дар акс низ иштибоҳ аст. биёед беҳтараш худатон бинед. ин охир тамоман вай акс нест. Все начинали с того же, что и я, разве нет? боз апрел. ӯ ба вохӯрӣ бо футболкаи сиёҳ меояд, аммо дар чоҳи об ранги футболкаи ӯ хокистарӣ аст. аз ин бармеояд ки ин духтар футболкаро зиёд дӯст медоштааст. аҷиб ки Меган Фокс дар ҳаёти воқеӣ низ чунин бошад. Он может сказать, сошла ли я с ума. дар ин навор Рафаэл аз сари апрел халтаи гулобиро мегирад, аммо вақти тоб хӯрдани камера ва нишон додани навори дигар халта аз дасти Рафаэл нест мешавад. ҳатто онро мо дар фарш низ намебинем. Не переживай. Всему есть объяснение. бубинед, вақти шикастани дари аввал рақами мошин нест, лекин ҳангоми шикастани дари дуввум он пайдо мешавад. боз як иштибоҳи дигар дар ҳамин навор. баъд аз шикастани дари аввал онҳо бо 4 марде рӯбарӯ мешаванд ки ба сӯяшон тир холӣ карда оинаи пеши мошинро сурох мекунанд. аммо вақте аз дарвоза баромаданд, оинаи пеши автомобил тамоман нав аст. Этого не может быть! дар қисми иловагии ин автомобили боркаш ҳамагӣ як ос аст ки мехоҳад худро нигоҳ дорад. вақте навор иваз мешавад, мо ду осро мебинем. шояд ронанда тугмаи серноке дорад ки бо пахши он яку якбора оси иловагӣ пайдо шуд. вақте мошини боркаш овезон мешавад, бо дур шудани камера ба мо роҳи пур аз дарахтро нишон медиҳанд. аммо вақти поин шудани мошин роҳ тамоман тоза, яъне бедарахт аст. Это начинает доставать. дар ин навор аввал апрел беҳуш буда дасташ овезон аст. вақте навори дуюмро нишон медиҳанд, дасташ нав аз сангпӯш канда мешавад.
хотел. Как-то так. бубинед онҳо дар қубурҳои обгузар дар дасти сангпуштҳо ҳастанд. аз даҳони қубур бошад сангпуштҳо якто ба якто мебароянд. ҳунармандони мо бошанд дар пушт мемонанд. ин хеле ҳайратовар аст. ҳангоми набард ва овезон шудан леонардо як шамшерашро афтонида яктои дигарашро дар дасташ нигоҳ медорад. ҷои шамшерҳо дар пушташ холӣ аст. бубинед. аммо дар навори дигар ҳарду шамшерҳо дар ҷояшон ҳастанд. савол: леонардо онҳоро аз куҷо пайдо кард? ин қисми филм бошад дар интернет хеле сербинанда аст, лекин на ҳама як иштибоҳро дар он пай бурданд. акнун вақте шумо бинандаҳои азиз аз доштани иштибоҳ дар ин навор хабардор шудед, биёед кӯшиш кунед онро худатон пайдо намоед. агар пайдо накардед, пас таваҷҷӯҳ кунед. сангпуштҳо дар ошёнаи 33 ҳастанд. маълум аст ки ошёнаи навбатӣ аз рӯи нишондод 34 мешавад. ҳамин тавр не? лекин тайягарон 54 ошёнаро нишон медиҳанд. дар ин ҷо низ 54 ошёна дида мешавад. Забудь об этом. Запал-то остался. Этого у меня хоть отбавляй. Парни, нам нужен план! муаллифи филми амалиёти И. Яков Костюковский баъд аз чандин сол дарк намуд, ки дар навелаи шарики ин офарида иштибоҳ будааст. масалан, ҳар қадар ки қаҳрамон Федя батон мехӯрад, батон на кам балки зиёд шудан мегирад. аммо хатоиҳои филми Мимино он қадар кушоду равшан ҳастанд, ки аз назари дилхоҳ бинанда пинҳон шуда наметавонанд. бе дӯстони азиз, дар идомаи барнома мебинем, ки тайягарон дар рафти наворбардорӣ ба чӣ гуна иштибоҳ роҳ доданд. дар ин навор бубинед, шамол аз пушт мевазад. аммо вақти иваз шудани навор, самти шамол тамоман дигар шуд. дар дасти рости ин ҳунарпеша мо зарфи обгириро мебинем. аммо вақте навор дигар мешавад, дар дасти ӯ ҷуздони сурх аст. ба зарфи сӯзишворӣ ва асп бо диққат назар кунед. лекин вақте ин пиразанд ба назди валико меояд, аҷоиб ки онҳо нест шуданд. боз ба ҳамин навор диққат кунед. аниқтараш ба қисми пеши чарх буд. бубинед, пеши чархбол тамоман дигар буд. ба телефони рӯи миз буда диққат кунед. оё дар пушти он ягон финҷонро мебинед? албатта не. аммо вақти дигар шудани навор, мо финҷони пур аз ширро мебинем. ин лаъли пур аз ғизо дар қисми пеши навор нишон дода мешавад. навор дигар шуд ва лаъли дар назди валико аст. саросима шудан чӣ лозим буд? дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми нашри навбатии барномаи асрори филмофарӣ ва ёдовар мешавем, ки мавзӯи имрӯзаи мо буд иштибоҳ дар филмҳо. умедворем, ки моро аз аввал то охир ҳамроҳӣ кардед. ин ҷо танҳо то наздиктарин дидор бо шумо хайру хуш мекунем. сарбаланд бошед.